ассалому алейкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. Тобови ҷангвари вазни миёна UFC Роберт Уитакер гуфт ки ғалаба дар муҳориба зидди ҷангвари бебоғ Ҳамзат Чимаев ба ӯ чӣ медиҳад. Ман ҳар рӯз дар тамринҳо гӯштин гирифта истодаам. Барои ба ин муҳориба омода шудан, ман аз тамоми қувват тамрин карда истодаам. ва вақте ки ман ба ин муҳориба мебаром, дар актагон ҳама чизе ки дорум мемонум. Ман интизор нестам ки ӯ хаста мешавад ё ягон чизи дигар. Ман интизорум ки ӯ ба ин муҳориба хашмгин мебарояд ва дар гӯштин хеле сахт ва бадвоҳима мешавад. Ман дар чунин ҳолатҳо аллакай қарор доштум ва медонам ки чӣ кор бояд кард. Дар ин кор ман хубум, чунки ман беҳтарин ҷангвари вазни миёна дар ҷаҳонум. Ғалаба дар муҳориба зидди Чимаев ин чизро тасдиқ мекунад. Аз ҳамин сабаб ман ин муҳорибаро бесаброна интизорум, гуфтааст Уитакер. Хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Роберт Уитакер зидди Ҳамзат Чимаев дуюм муҳорибаи асосии турнири UFC 308 мешавад ки рӯзи 27 октябр дар Абу-Даби баргузор мегардад. Дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? Метавонед фикрҳои худро нависед. Мо бошад мегузарем ба дигар хабар. роҳбари UFC Дана Уайт оиди чемпиони вазни ним вазнин Алекс Перейра фикрҳояшро баён кард. фикри ман чунин аст: Алекс Перейра олиҷаноб аст. ӯ ба вазни вазнинтар баромадан мехоҳад. ӯ ба вазни поёнтар фаромадан мехоҳад. ӯ ҳама корро кардан мехоҳад. маҳз барои ҳамин одамон ӯро дӯст медоранд. ин гуна ҷангварон барои одамон писанд аст. Перейра омода аст ки бо ҳама ҷанга ва ин чиз ба ман писанд аст. чӣ гунае ки ман гуфтам Алекс олиҷаноб аст ва ин ба мо вариантҳои зиёд медиҳад. вақте ки мо муҳорибаҳоро ташкил мекунем, ҳама корҳои мекардагии Алекс Перейра ба мухлисони ММА хеле писанд аст, гуфтааст Уайт. Ногуфта намонад ки Алекс Перейра дар вазни миёна баромад карда чемпион шуда буд ва баъд ба вазни ним вазнин баромада дар он ҷо чемпион шуд ва то ҳол ӯ чемпиони вазни ним вазнини UFC аст. ҳамчунин Перейра чанд маротиба муҳорибаҳоро дар муддати кӯтоҳ қабул кард ки ин кор ба Дана Уайт хеле писанд омад. акнун Перейра ният дорад ки баъди муҳориба зидди Халил Раунтри боз ба вазни миёна фарояд ва бо чемпион Дрикус Дуплеси муҳориба гузаронад. варзигари тоҷик ҷангвари вазни 61 килограмми UFC Муин Гафуров дар саҳифаи инстаграмаш хабар дод ки ба наздикӣ хабар оиди муҳориба мешавад. Гафуров ана ҳамин акси худро гузошта чунин суханҳо навишт: ҳар як муҳориба туро ба бузургӣ наздик мекунад. кори худро идома диҳед, мубориза баред. ба наздикӣ хабар оиди муҳориба, навиштааст Гафуров. хотиррасон мекунем ки Муин Гафуров дар UFC 3 муҳориба гузаронидааст, 2 боғ ва 1 ғалаба дорад. ва акнун чӣ гунае ки мебинем ташкилот ба Муин муҳориба пешниҳод карданд ва рӯзҳои наздик номи рақиб ва саҳнаи муҳорибаро таъин мекунанд. барои ҳамин дӯстон хабарҳои навро аз Муин интизор мешавем. комментатори машҳури UFC Ҷо Роган чемпиони вазни сабук Ислам Махачевро таъриф кард. агар шумо ҷангвари ҳаматарафа хубро аниқ кардан хоҳед, пас дар ҷои аввал ман Ислам Махачевро мемондум. Ислам техникаи беҳтарин дорад ки рақибро бо зарбаи поп ба нокаут равон мекунад. чӣ гунае ки Ҷон Ҷонс ин корро мекунад, гуфтааст Роган. ва дӯстон, дар ҳақиқат Махачев дар муҳорибаҳои охирони худ зидди Волкановский, зидди Оливера ва зидди Порие нишон дод ки ҳам дар замин ва ҳам дар стойка хатарнок аст. пеш бисёриҳо фикр мекарданд ки Ислам танҳо гӯштин дорад, лекин ин муҳорибаҳо нишон доданд ки чӣ гуна ӯ ҷангвари ҳаматарафа сахт аст. ба фикри худи шумо дӯстон, айни замон ки беҳтарин ҷангвар дар UFC аст? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.